салом алейкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам умедҷони султонзод. шумо барномаи соли навӣ ҳа ё неро тамошо карда истодаед. сараввал ман ба ҳамаи шумо, ба он нафарое ки маро ин лаҳза тамошо карда истодаед, соли нави мелодиро ба шумо, ба аҳли оилаи шумо табрик мегӯям. сиҳатию саломатии шуморо орзуву таманно мекунам. ва чун рамзи соли нав арча аст, бобои барфию барфак аст, рафту шумо дар рӯзи соли нав ба хонаатон бобои барфиро даъват кардед, то ки биёяд кӯдаконро бо соли нав табрик гӯяд. чӣ хел бобои барфиро пешвоз гирифт? пешвози бобои барфӣ. соли нав муборак. гӯш кӣ бобои барфӣ лабайка. як кӯдаки ман недавол немеша ку риштам мекунам. фаҳмидӣ? Фаҳмидам. Зарте. Салом набераҳои ширини бобо. Гӯшкие ман пула гирифтагӣ, ман пула гирифтагӣ. соли нав муборак, набераҳои ширини бобо. бобои барфӣ омадед хадамотҷонам. ҳамрама ёфтам дастиҷонам бутро бобо. дар ин шаби соли нав меҳмон кӣ бошад? бобоҷон, ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ана мо ҳам расида омадем. хуш омадед. мо шуморо интизор будем. аз ҳама муҳимаш кӯдакон шуморо интизор буданд. соли наватон муборак, набераҳои ширини бобо. бобои барфиро бо як таби болида, бо як эҳтироми хос қабул кунед ва ба хона даъват кунед. Салом набераҳои ширини бобо. Дада, ин бобои барфӣ ҳақиқӣ нест ку? гирья накун. ман актёр. ман гуфтум ку кӯдакони давонишава ришта мекунам. риша бикунем. ҳабибима, ҳабиб, ин бобои барфиро мекушад. набераҳои ширини бобо, ман аз роҳи дур омадам. ба зур омадам. ин дурӯғ мега. ин актёри театрай. хурдай кадом театри? ма кор намекунем иҷода. закадом театри. ман ҳозир мегӯям. имконият диҳед ки кӯдакон шеърҳои аз ёдкардаашонро ба бобои барфӣ бигӯянд, то ки тӯҳфа бигиранд. хай кӣ барои бобои барфӣ шеър мехонад? ман. кани хон. соли нав бодо муборак дӯстон. офарин. беҳтарин. соли нав даъват кунам. биё бобои барфӣ. як панҷотаи рафтем бобои барфӣ. бузан закуска савзӣ дорам. панҷотия бобоҷон, панҷотаи дига мезанем. яза казорум ҷои ма намерай. ту барои бобои барфӣ як кани набере ширинаки бобо. соли нав
توفه نبیره شیرینی چی من گفتن در کلبه بابا جان؟ رحمت خانتان آباد باشد. من و نبیره های دیگرم در بیرون انتظار هستم. اجازت دید که من روم. من شما رو گسل میکنم بابا جان. آفرین نبیره شیرین. кӯшиш кунед ки бобои барфиро наранҷонда гусел кунед. бобои барфӣ бо як таби болида аз хонаатон агар равад, соли дигар ҳатман даъвати шуморо қабул карда боз ба табрики шумо мебиёяд. акама фармиш кун بابا جان هزار رحمت کلام بابا برفی خزن روز شو بابا برفی خزن روز شو من دیگر زکرس ندارم. آفتاب برو آفتاب آبون بزرگم. اما ریش من نمیتی اکا. بتریشیا شبکه ها چی؟ بته شب کشا خالدر میتونی؟ خالتاتا سولی دیگه میوی همه میگیری اوی خوردی شرطه کردی بچم شرطه کردی خوش آمدید بابا جان خوش آمدید بعضی سولی نوی ما رو رنگین کرده تشکر زیاد آباد باشید. تشکر زیاد تا سال آینده خدا نگهبان شما. سال نوتان بار دیگر مبارک باشد. تشکر روی سفید بابا جان дӯстони азиз, соли нави мелодиро бори дигар ба ҳамаи шумо табрику муборакбод мегӯям. соли нави мелодӣ муборак бошад. шумо барномаи ҳа ё неро тамошо кардед. бо шумо будам умедҷони султонзод. зиндагиятон обод бошад. хайр.